Ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои гиромӣ, абҳаву хоҳаро, модаро, умедворам ки ҳама каса хубем. Як чор сухане доштам, хостам ки баротон бирасонам, чунки бисёре аз шумоанам мисли ман ёру рафиқа, бародару аппаву аппахону модархону очахону отахон дорем. хуб бисёри баъд хандаоварай ва дардоварам ҳастае ки хостам ки ҳамин гапҳоро бирасонам. Барои худам ҳам хандаоварай, ҳам дардоварай. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки вақте ки мо алҳамдулиллоҳ баромад мекунем, дар инҷа бисёр одамое, чанд намуд одамое ки дар ҳамин рӯи дунё вуҷуд доранд, ҳамаи намуди одамо мохати дӯстӣ мекунанд, бародарӣ мекунанд, аккагиву додариву модариву падарӣ мекунанд. Яъне ки баъзеҳошон фарзандхон мегиранд, баъзеҳошон додархону, баъзеҳошон ҳоҷиву муллову маъсума ҳама чира мебуроранд, гап мезананд. бовар кунед. хоб дар як масъалае гап занем ки дар Тоҷикистон будам, бисёр занг, телефон, иҷа биё бишинем, уҷа биё бишинем, фалон кунем, беҳмадон кунем. Як чира ногуфта намонам, бародарои азиз, ки ҳар каса як пиёла чой додан наметонистай. Ба хотире ки ҳазорҳо ёру рафиқу бародарора мо алҳамдулиллоҳ, яъне ки чизе ки бид додемшона, чизе ки худмон мехӯрдем, ҳамонро додемшона, хӯрдан дар рӯзҳои сахтимону сахтишон. Мутаассифона вақтҳое шид ки ҳатто барои як бор зангзанӣ вақт наёфтанд, зангмон зананд. Дар Тоҷикистон буданам. Валлоҳи қасам, эҳтиёҷ ба зангҳои телефонтон надоштам ва надорам. Эҳтиёҷ ба ҳамун ёриву рафиқиву бародариву аккагиву додариву ҳамун фарзандхонитон надоштам ва надорам. Чунки алҳамдулиллоҳ дӯстову бародарои ман, аккаву додарои ман, ки аз барои худо дар бари ман, барои ман дастатишнай. Лекин шумо рӯи аслитонро нишон додем, ки дар вақте ки дар Тоҷикистон, ман Тоҷикистон баромаданӣ шудам, як навор кардам. Дар наворам ҳар мардаке ки воқеияй, мардак то зурш наояд, дар болои экран гирья намекунад. Ин гап маъне дорад. Ин гапа ҳар номарду ноҷавонмард намефаҳмад. хоб вақте ки як шамол шид, як шамоли ночиз шид, ӯ аккаву додаро будану, ӯ модархоно будану, ӯ падархоно будану, ӯ додархоно будану, ӯ ёру рафиқҳое будану. Баъзеҳошон чор мекарданд, мона зангзанишон як тараф биста, аҳволпурсишон як тараф биста, баъзеҳошон чор нимон карданд. бовар кунед, бисёр хирсанд шудам аз ҳамин рафтори кардагитон, ки дар як шамоли ночиз шумо рӯи аслитона нишон додем. Яъне ҳамун рӯмолакҳое ки дар саротон дорем, шамол шава мепараку, ҳамун рӯмолакотон парид аз сарои шумо, рӯи аслитонро дидам. Ман бисёр хирсанд шудам. Ва ман барои чӣ дар баромадон, дар тамоми видеое ки мекунам, гап мезанам, ман илтимос мекунам, ки маро блогер нагӯед. Ман блогер нестам ва ман блогерам намегирам. Ман як мардбачае ҳастам, ки мехоҳам ҳаққа ба ҳақдор бирасонам ва мехоҳам ки ҳамун номардову ноҷавонмардое ки ҳаққи як каса хӯрдай, мақсад ҳар чизе ҳастаем, хеле кушоду равшан гап занам. Ман дар болои экран бисёр бад гап мезанам. Дар пишти экран ҳар касе ки маро дида медонад чӣ хеле. Маро бисёр одамо гуфтанд, ай одамои калоншавон то одамое ки ту ин қайпеш ин қадар хуб рафтор мекунӣ дар болои экран, ин хел. Ман алҳамдулиллоҳ, ман наоборот, баъзан одамое ки ҳастанд дар болои экран чуна бисёр миллобача мегиранд, дар пишт тобакам то фукмониёшона наказар дорум. Ҳамин одамои блогерои машҳурро дар назар дорум, то фукмониёшона, то тамоми бадкориёву бадрафторошона даказат қати гап мезанам. Ман мисол ки дорум, на дашава ки вақти соат чихе қатчиём бигрезам, ман мебурорам чизора. бовар кунед, дар болои экран насиҳат мекунанд, панд мегӯянд, ин мегӯянд, ун мекунанд, зиндагии хуб худшон надоранд. бовар кунед, ҳар чизе ки доранд дар болои экран инами хел нишон дода истиянд.
ҳар чизе доранд, яъне ки дар танашонай. Надоранд ягон чизе ки бигӯй 95% нами блогерҳои худмон 95%ш надоранд ягон чиз. ҳар чизе дорад дар танашона мебуранд, гап мезананд, рафтор мекунанд гӯё ки ягон миллионеранда. Ҳамин шумоам дар кунтон турсик надорем. Баъзан ҳамин блогерро дар назар дорум ки мақсад дар кунтон турсик надорем. ҳайҳайтон мекунанд, ҳушёр шен ба умеди и аккахону додархону отахонотон нашен. фаромӯш накунен ки дар вақти пастӣ бизанен, ҳатто ҳамон аккаву додари радноёд рӯ мегардонад ай баъзеёд, ки чунки ҳар чӣ дорӣ дар танат алҳамдулилло мо як чӣ ним чӣ дорем. Як кас ним касбо дар бармон ҳаст ки уверинем. Бародарои азиз, абҳаву хоҳаро, дӯстои гиромӣ, ман эҳтиёҷ ба лайку просмотру поделитсаву қавлу балои шумо надоштум ва надорум ва эҳтиёҷ ба ҳеҷ чиз надоштум ва надорум. Ба худо қасам, ҳар чизе ки ҳастай сидқан гап мезанам. Иззат аз ҷониби Аллоҳай. Аллоҳ мета ва Аллоҳ мегира. Иззата мо ба пулу мол харида наметонем, ё ин ки шумо ба пулу мол ӯ иззата обрӯра харида наметонем. Агар ки як чиз бародарои азиз, ки ҳамин иззату обрӯра ба даст оҳиста оҳиста оварда метонӣ. Пул, яъне ки агар пулам мақсад оҳиста оҳиста ба даст оварда наметонӣ, пул мебиёяд ҳамин хел. Пул ҳамин чанд қадаре бигӯй ҳамин хел мебиёяд. Иззату обрӯра яъне мақсад оҳиста оҳиста ба даст меёрӣ. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, иззат аз ҷониби Аллоҳай. Аллоҳ мета ва Аллоҳ мегира. Агар ман дар ин муддате ки 2-3 соли шида дар болои экранам аз ҳаққу ноҳақ гап мезанам, аз ҳаромхӯрӣ гап мезанам, аз ҳарома ҳалол гап мезанам, вақте ки агар дар ин рафторои ман, дар ин гапҳои ман ягон камбудӣ ман медоштам, ҳазорҳо одам дар хунум ташнае ки бироя як далел, як доказат нишон диҳам. Кадом блогера шумо дидем ки то имрӯз як доказат нисбати ман биромад, доказат қатъи биромад гап зад? ҳар касеш гап зада рӯи беваи учаша сиёҳ кардагиай. ҷавоб метам дар гапам. Любой блогер агар гап дошта бошен, тайёрам қатъи любойтат бово бихӯрам. Одамое ки дар комментариҳои Инстаграм нависондаген ҳақорат, бадгуфторӣ, бадрафторӣ, ҳақоратотона қатъи суратотон скриншот кардагиам. Ҳамаи шуморо ҳар ҳақорате кардагиен, ҳар гапе гуфтагиам, ман ҳамонтор гуфта барҷавоб суратотона монда мардум бигзор шуморо бибинад. Ва ман як наворе кардам дар Инстаграм мондам, дар шортси Ютуб партофтам. Вай тамоман ба ягон политикаву ягон давлатдориву ягон чизда туғрӣ намегирад. Одами баақл ира мефаҳмад ки ҳатто музика мондагиам ки музикаш як музикаи ишқу ошиқиай. Шумо чо кардӣ, қад гап мезадӣ, шумо чо кардӣ, ӯ хеле фалон беҳмадон, гапҳои бемаънӣ. Ман медонам шумо маро провокатсия дар мегирен. Ман шуморо мегӯям ки ӯ наворе ки ман кардагиам, новобаста ки кадом навори май, дар гапам ҷавоб метам. ҳар наворе кардагиам далели доказат қатъияй ва доказатҳое бо дар кор шава дополнительни дорум. Дар кор шава дополнительни дорум. Агар ки нада боша, любой қатъи ҳамон одамое ки видеотон кардагиам нишон метам. Ман аз ягон видеом то имрӯза пушаймон нестам ва пушаймон намешам ва пушаймон нахоҳам шуд. Чӣ хел фаҳмидем? Ман валлоҳи қасам, ман ягон видеом пушаймон нестам, нашидам ва намешам. ҳар чизе ҳаста ҳақиқата биромадам гап задам. Ман видеое ки дар шаҳри Бохтар кардам, ман ҳеҷ вақт пушти хонаи худам сиёмка кардагӣ нестам. Пушти хонаи як хештабор ман сиёмка кардагӣ нестам. Мусура нишон додам ки ёро бартараф кунем. Барои халқ кардам майра ки бибина. Раис шаҳр бибина, бигира бартараф кунам. Уҳдадорай, вазифадорай. шумо биромаден ким чӣ кори хита мекардӣ фалон. Охи ин кори май, кори май охи ин кор. Ба хотире ки ман ҳақиқат мебурам гап мезанам, камбудиёра гап мезанам, чӣ фақат бибурам терроризм, экстремизма гап занам, фақат биром мухолифина гап занам. Не, ҳар камбудие ки дар ҳар ҷо мебинам, мардбачаворе биромадам гап задам. Ман то имрӯз ҳоле нашида ягон бор ки мақсад ки ман дида бошам, хаб карда бошам. Мақсад ки ҳамун як шамоли ночизе кишид,
шумо чеҳраи асоситонро нишон додем. Гуфтум кам румолакотон дар саротон меомаден, дар як ниқоби як дӯстиву бародариву акаи дудариву апаву хоҳарӣ нишон медоден. ҳамун румолакотон аз саротон пари рӯи аслитонам ман дидум шуморо. худованд нигаҳбон tomosha бародари азиз, гап бисёре, чанд қадаре бигӯям, ин қадар бисёре. иншалло видеои кардистам, одамои баақл мефаҳманд ин гапҳои маро, дарк мекунанд. ман бо мегум тона ки то мардбачара сахт алам накунам, сахти сахт зурш наёя, дар болои экран гирья намекунам. фаҳмидем? ин гап ҷон дорад. худованд нигаҳбон tomosha.